ба ақидаи мутахассисон миқдори моддаҳои фоидаовар ва ферментҳо дар таркиби асали табиии тоҷик хело зиёд буда дар бозорҳои ҷаҳонӣ метавонад рақобатпазир бошад ва бо арзиши боло фурӯхта шавад. имконияти рушди соҳа ва афзун намудани ҳаҷми истеҳсоли асали табиӣ ҳаст, вале як қатор мушкилоти мавҷуда барои занбурпарварон монеа эҷод мекунад. абдуғани тошматов, занбурпарвар аз вилояти Суғд, дар ин масъала чунин мегӯяд. мода шароити занбури асали зиёд кардан ҳаст, шароити асали истеҳсолаши зиёд кардан мо ба ҳаст ҳамин чизошу, лекин аз сабаби он ки маҳсулоти мо масалан фақат дохили ҷумҳурӣ фурӯш мемерад, ҳамин ба маҳдудият пайдо мешавад. асал вилояти Суғд бисёр аст миқдораш, аз сабаби он ки ҳамин фурӯшаш салакак мо маҳдудият дорад, барои ҳамин истеҳсоли мо салакак қафо мемонад. занбурпарвари дигар аз вилояти Суғд Абдурауф Орипов чунин гуфт. пеш хуб буд. ҳозир гӯед бибин асал ба харидорӣ нест. хароҷоти занбурпарвари калондия ҳамин кам харидаву тӯёр намебиёд. маҳаллаи мо 90% асалчӣ буд, ҳавас партоф кунед. ҳамин шароитак ваз биниве. Салим Салимов, занбурпарвар аз вилояти Суғд. Асле ки мо мегирем як лух харидор нест, кам, ҷудои кам. аммо мана хонба асали соз фурӯхта наметонем. ба мана вазорати кишовар аст. ман як таклиф мекунам ки ҳама загот контор бар ин карда харида гирифта, баъд мана худошон дигар давлатҳо экспорт кунам, бисёр нам мешавад. барои роҳ ёфтан ба бозори ҷаҳонӣ, хусусан Аврупо, бояд як қатор талаботҳои мавҷударо иҷро намуд, то ки Тоҷикистон ба рӯйхати кишварҳое ки иҷозаи содироти асалро ба бозорҳои ҷаҳонӣ доранд шомил гардад. яке аз ин талаботҳо таҳия ва татбиқи нақшаи миллии мониторинги боқимондаҳо дар таркиби асал ва тасдиқи он дар сатҳи Иттиҳоди Аврупо аст. ҷумҳурии Тоҷикистон нақшаи худро таҳия намудааст, вале ҳанӯз комиссияи аврупоӣ онро тасдиқ накардааст. Қосим Қурбонов, ҳамоҳангсози миллии лоиҳа, чунин гуфт. истеҳсоли асал ҳангоми кор бо боғчаҳои занбур ва мубориза бар зидди бемориҳое ки дар занбурҳо пайдо мешаванд ва истифодаи дорувории байторӣ ба монанди антибиотикҳо ё ки дорувориҳои зидди микробӣ ки ҳангоми нодуруст истифодаи бурдани онҳо пайдоиши онҳо дар маҳсулоти мазкур зиёд мекардад. Холмаҳмад Шарипов, корманди кумитаи бехатарии озуқаворӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон вобаста ба мавзӯи мазкур назари худро чунин мегӯяд. асали ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҷиҳати экологӣ тоза ва хушсифат буданд имрӯз бо бозорҳои ҷаҳонӣ роҳ ёфт. масалан аморати муттаҳидаи араб, Россия, Олмон ва дигар кишварҳои дунё содирот мешавад имрӯз асали ҷумҳурии Тоҷикистон. Абдурашид Шарипов, доктори илмҳои кишоварзӣ. содирот яъне берун баровардани асал то ҳоле бо ягон сабаби ҳалли мусбии худро пурра наёфтааст. аз ин ҷониб яке аз вазифаҳои ояндаи мо ҳамин аст ки ба берун баровардани асал ва дар ивази он овардани ҳам дорувориҳо, ҳам баъзе намуди асбобу лавозимотҳо ки аз дар хориҷ тайёр мешавад гирифта биёрем. албатта соҳаи занбури асалпарварӣ боз рушд ба тараққӣ мениҳад. мушкилоти дигар ин мавҷуд будани боқимондаҳои дорувориҳои байторӣ дар таркиби асали табиӣ аст ки талабот ва муносибати бозорҳои Иттиҳоди Аврупо нисбат ба он хело ҷиддӣ аст. дар идомаи суҳбат Қосим Қурбонов, ҳамоҳангсози миллии лоиҳа. ҳангоми ташхисҳои лабораторӣ мо пайдо кардем ки аксари асале ки дар Тоҷикистон мавҷуд дорад боқимондаҳои антибиотикҳоро дорад ва ниҳоят кӯшиши калон кардан дар кор ки ин собиқае ки ё ки ин практикае ки онҳо пеш мебаранд оид ба истифодаи ин намуди доруворӣ бояд то андозае коҳиш дода шавад ё ки тамоман аз байн бурда шавад ва ё истифодаи дурусти он баромонда шавад. аз тарафи дигар аз ҷониби мақомотҳои салоҳиятдор оид ба назорати бехатарии
این دو محصولات باید کوشش به خرج داده شود که نظارت آن حضور شود و ما نه فقط این دو محصولات رو بلکه محصولات های دیگری به خطر رو در بازار چی داخله و چی در بازارهای صادراتی بینیم. عبدالقادر نعمتов کارمند اکادمیای علم‌های کشاورزی جمهوری تاجیکستان در رابطه با این مسئله نظر خود را چنین پیشنهاد کرد. 4 نمود آنتیبیوتیک عموما در زنبور پروری برای معالجه کسر زنبور اصل منع کرده شده هستند. این فوماگلین دیگیتسه، بعد منامین تتراسیکلین، لیومیتستین، بعد استروید ها برای انکشاف، برای بقوت کردن اولای زنبور اصل استفاده میشون، این هم منع کرده شده است. بعد آنتیبیوتیک هایی که ترکیبشون سینتتیکی است، نیتروفورانی میگن، این گروهی آنتیبیوتیک ها منع کرده شده هستند. худи занбурпарварон бовар доранд ки таҷрибаи хуб доранд ва бо бемориҳои занбури асал мубориза бурда метавонанд. навъҳои бемориҳои занбури асал зиёданд ва боиси талафоти оилаҳои занбури асал гардида ба ҷайби занбурпарварон хисороти ҷиддӣ ворид мекунанд. ҳангоми истифодаи дорувориҳои байторӣ бо мақсади пешгирӣ намудани бемориҳо, занбурпарварон на ҳамеша меъёри муайян ва тартиби дурусти истифодаи онро риоя мекунанд. дар ин робита занбурпарвар аз ноҳияи рашт сайдҷамол бегмуродов чунин мегӯяд. доруҳо ҳастанд. дар давоми кори ман бисёр садида баромадам. хуб ба ягон касалӣ гуфта метавонам ки ман хуб ба ягон мушкилӣ дучор намемоям. занбурпарвари дигар аз вилояти суғд абдуманон орипов назарашро ба ин гуна пешниҳод кард. каналҳои ҳархел майдию вай бисёр шудагӣ ҳаст. барои ҳамин ҳархел доруҳои ҳархел фаҳмида садисоди мақсад ҳамин сеҳат шавад. ина бояд мутахассисҳо ки маслиҳат кард баъд ҳамин нозикҳош ба доруҳое ки сертификат дошта бошанд баъд истифода баранд. абдуқодир неъматов корманди академияи илмҳои кишоварзии ҷумҳурии тоҷикистон. мушоҳидаҳо таҳлилҳо нишон медиҳад ки занбурпарварон ҳамин антибиотикҳоро нодуруст истифода мебаранд ё ки аз ҳад зиёд истифода мебаранд. баъд бе ташхиси озмоишгоҳӣ истифодаи антибиотик дуруст нест, чунки ҳар як барангезанда бар зидди худ махсус антибиотикҳо дорад. ҳама касалиро пешгирӣ кардан мумкин аст, чунки ҳар як маводе ки истеҳсол мешавад баъд тарзи истифодаи худ дар занбур бисёр маводо бо дар назарати ҳарорати ҳаво коркард карда мешаванд, чунки баъзанаш бухор мешавад, баъзанаш ҳал мешавад, баъзанаш дигар байон мекунанд. ҳамина ба назар гирифта пешгирӣ кардан мумкин. вобаста ба дастуре ки бояд истифода карда шавад, мувофиқи ҳам дастур. масъалаи дигар имконияти назорати ташхиси лаборатории асали табиӣ дар тоҷикистон аст. назорати таъмини бехатарии маҳсулоти хӯрока ҳангоми чӣ содирот ва чӣ воридот бар дӯши кумитаи бехатарии озухаворӣ вогузор аст. аз ҷумла асали табиӣ. марказҳои миллии ташхиси ин ниҳод дар сартосари кишвар мавҷуд буда яке аз озмоишгоҳҳое ки барои содироти асали табиӣ ба хориҷи кишвар иҷозатнома ва ҳуҷҷати тасдиқкунандаи сифату бехатариро медиҳад, ин маркази миллии ташхис мебошад. саилӣ каримова корманди маркази миллии ташхиси кумитаи бехатарии озуқаворӣ ҳангоми суҳбат ба мо чунин гуфт. ҳуҷҷате ки мо пешниҳод мекунем дар асоси ҳуҷҷатҳои тасдиқшавандаи байнадавлатӣ ҳаст. байнадавлатӣ ҳастанд. мо дар асоси ҳамин метавонем ба ҳамин соҳибкор мисол маводе ки ҳамин асале ки мисол ба мо ворид барои ташхис оварда шудаанд, дар ҳамин асос мо метавонем дар ҳуҷҷатҳои протоколи санҷиши худ, яъне ки ҳамин асалда мо сертификат дода метавонем ба муддати 3 моҳ. дар идомаи суҳбат холмаҳмад шарипов корманди кумитаи бехатарии озуқавории назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз ҷиҳати бехатарӣ новобаста кадом маҳсулот ҳаст нест, кумитаи бехатарии озуқаворӣ назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ҷавобгар аст. содирот чӣ воридот бояд аз ҷиҳати бехатариш аз озмоишгоҳи лабораторияи ҷумҳуриявӣ назди кумитаи бехатарии озуқаворӣ гузашта иҷозатнома метиҳанд ки безарар аст.
барои санҷидани боқимондаҳои як қисм дорувориҳои байторӣ дар таркиби асал таҷҳизоти озмоишгоҳӣ ва реагентҳои махсусе лозим аст ки арзиши гарон доранд. масъалаи дигар ин озмоишгоҳҳои дорои аккредитатсияи байналмилалӣ мебошад, яъне доштани аккредитатсияи байналмилалии салоҳиятнокӣ, беғаразӣ ва доштани қобилияти зеҳнию техникии озмоишгоҳҳоро тасдиқ мекунад. айни ҳол маркази миллии ташхис ки оид ба сифат ва бехатарии асали ба содирот нигаронидашуда ҳуҷҷати тасдиқкунанда медиҳад, аккредитатсияи байналмилалӣ надорад. имрӯз барои гузаронидани санҷиши олудагиҳои доруворӣ дар таркиби асал намунаҳо ба хориҷи кишвар фиристода мешаванд ки ин ҳам маблағи калонро талаб мекунад. холмаҳмад шарипов, корманди кумитаи бехатарии озуқаворӣ назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон чунин мегӯяд. кумитаи бехатарии озуқаворӣ назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон 104 намуна ба озмоишгоҳи олмон пешниҳод кард. аз 104 намунае ки пешниҳод кардаи кумитаи бехатарии озуқаворӣ назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон танҳо 3 намунаи пешниҳодшуда дар таркибаш боқимондаи маводҳои байторӣ ёфт шудааст ки ин ҳам бошад барои истифода бурдани хӯроки занбур истифода мебаранд. абдуманон орипов, занбурпарвар аз вилояти суғд, дар идомаи суҳбат чунин гуфт. вақте ки асалҳои мо мегирифтам дар ҳамун лабораторияи ҳамин шаҳри Россия ҳамунҷо месанҷида, барои он ки дар мо вуҷуд надорад ҳамин хел лаборатория ки ҳамин таркибаш ба хел антибиотик будагиш, масалан будагӣ набудагише. қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз 31 майи соли 2019 таҳти рақами 271 дар бораи нақшаи чорабиниҳо оид ба беҳтар намудани фазои сармоягузорӣ дар соҳаи кишоварзӣ ва рушди тиҷорати аграрии ҷумҳурии тоҷикистон барои солҳои 2019-2021 вазоратҳои кишоварзӣ, рушди иқтисод ва савдо, агентии содирот, агентии тоҷик стандарт ва хадамоти гумрук вазифадор гардиданд ки ҷиҳати ба роҳ мондани содироти асали табиӣ ба кишварҳои иттиҳоди аврупо чораҳои зарурӣ андешанд, вале ҳанӯзам имкони содироти асали табиӣ ба бозорҳои аврупо ғайриимкон аст. ҳарчанд ки имрӯз содироти асали табиӣ аз пардохти ҳама гуна боҷҳои гумрукӣ озод карда шудааст ба ҷуз хироҷи гумрукӣ. корманди хадамоти гумрукӣ назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон абдусаттор каримов вобаста ба ин мавзӯъ чунин гуфт. содироти асал мувофиқи маълумотҳои омури гумрукӣ дар соли 2021 ба маблағи $140,000 амрикоӣ, яъне ба дигар давлатҳо содир шудааст. вале ин назар ба соли 2020 бошад ба маблағи $128,000 амрикоӣ зиёд гаштааст. яъне назар ба соли 2020 $128,000 зиёд гаштааст. асал пардохтҳо озод аст ба ҷуз хироҷи гумрукӣ ки ҳамонам аз арзиши гумрукӣ вобастагӣ дорад. таъмини бехатарии асали табиӣ на танҳо бо мақсади содирот ба бозорҳои ҷаҳонӣ, балки барои истеъмолкунандагони ватанӣ низ зарур аст. дар ҷумҳурии тоҷикистон қонун дар бораи бехатарии маҳсулоти хӯрокворӣ ва дар бораи ҳимояи ҳуқуқи истеъмолкунандагон амал мекунад ки тибқи муқаррароти онҳо истеҳсолкунанда ва фурӯшандаи маҳсулоти хӯроквории пастсифат ба ҷавобгарӣ кашида мешавад. вале мутаассифона истеъмолкунандагони мо на ҳамеша ба ин диққат медиҳанд. дар мисоли асал бошад, боқимондаи дорувориҳои байторӣ ҳангоми истеъмол мудом дар организми инсон ҷамъ шуда, одам нисбат ба ин дорувориҳо ба истилоҳ антибиотикҳо мутобиқат пайдо мекунад ва ҳангоми бемор шудан ин доруҳо ба онҳо таъсир намекунанд, аниқтараш барои мубориза бо беморӣ ба одам кӯмак намекунад. маҳмадалӣ табаров, корманди хадамоти санитарию эпидемиологии вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии тоҷикистон чунин мегӯяд. хушбахтона дар тоҷикистон аз асал хеле кам мо ба ҳолатҳои заруршавӣ ба қайд мегирем, чунки асал як маводе ҳаст ки асосан дар асал бактерияҳо инкишоф ёфта наметавонанд. ин ҳамин хел маҳсулот аст, лекин ҳаст ҳолатҳое ки дар асал дар худи асал микробҳои бактерияҳои ки сабабгори пайдоиши ботулизм мешаванд, яъне кластридиум ботулина кашф карда шудааст. аз ҳамин лиҳоз асалро мо барои кӯдакони то 3 сола
барои истифода тавсия намедиҳем. дар идомаи суҳбат Соро Ризоева, сармутахассиси маркази ташхисии маҳсулоти хӯрокаи агентии Тоҷикстандард чунин гуфт: дар озмоишгоҳи мо ташхисҳои асал, туршнокии асал, намнокии асал, адади диастаза, зарраҳои механикӣ, оксилметилфурфурор дида баромада мешавад ва баъд аз он элементҳои зарнок дар таркиби асал, аз он ҷумла кадми ва сивинесро мо аз ташхисҳо мегзаронем. на ҳама озмоишгоҳҳои мавҷуда имконияти санҷиши асалро доранд, хусусан дар ноҳияҳо. аслан аҳолӣ ва сокинон асалро аз даст харидорӣ мекунанд, ки на бехатарияш муайян аст ва на истеҳсолкунандаю муҳлати истифодааш. убайдулло назаров, корманди маркази ташхиси кумитаи бехатарии озуқаворӣ дар ноҳияи Данғара: умуман дар ташхисгоҳи мо санҷиши айни ҳол санҷиши асал ва ғулинг то ҳозир ягон маротиба гузаронда шудагӣ нест. Аслан маркази ташхиси мо айни ҳол ба ғалладонагӣ ва донагиҳо, яъне лубёгиҳо, оилаи лубёгиҳо мо ташхисҳо гузаронда истодаем. Саидмурод Ваҳобов, сардори маркази ташхиси кумитаи бехатарии озуқаворӣ дар ноҳияи Рашт, вобаста ба ин мавзӯъ чунин ибрози назар кард: шӯъбаи бактериологӣ ки дар онҷо оиди бемориҳои асалро санҷиш мегзаронем. дар ҳолате ки бемориҳое ки мо шароити санҷиши онҳоро надорем, мо метавонем онҳоро ба маркази миллии ташхиси бехатарии озуқаворӣ ба шаҳри Душанбе равона кунем. албатта имрӯзҳо норасои мутахассисот дар соҳаи мо ба назар мерасад. таҷҳизотҳо ба қадри имкон ҳастанд. дар ноҳияи худ мо метавонем асала тариқи вай намуди берунаш, мазза ва дигар ранг, бӯйш ино ташхис гузаронем ва иҷозат диҳем барои фурӯш дар дохили ноҳия. Зайдулло Шарипов, соҳибкор: асали майскияй, майскиш мисол най асалай. Асали гем качка наган, асали тобистона. Так барои дорогӣ мисол наиш асали порина. Без самта спед мешава. Баъд барои дорогӣ бо бисёртар рай мепурсам. Иш асали баҳор ки мешава, спарсед мегирад, ки спед ҳам гулаш худаш ҳама асал ҳамитар меяд. И тобистон вақти ҳами расидаги алаф пушта ки мешава, беҳтарин мешавад. Чизак хубшам мерозам буд. Асалаш хуб мешавад. бо мақсади беҳтаргардонии рақобатпазирии корхонаҳои хурду миёнаи кишоварзии ҷумҳурии Тоҷикистон дар бозорҳои содиротӣ оид ба содироти асали табиӣ, лоиҳаи мусоидат ҷиҳати дастрасӣ ба бозорҳои содиротӣ барои маҳсулоти кишоварзии ҷумҳурии Тоҷикистон тавассути низоми беҳтаргардонии бехатарии хӯрокворӣ аз ҷониби Маркази байналмилалии тиҷорат таҳия ва дар ҳамкорӣ бо сохторҳои марбутаи кишвар татбиқ карда шуд. Қосим Қурбонов, ҳамоҳангсози миллии лоиҳа, чунин мегӯяд: яке аз ҳадафҳои дигари ин лоиҳа ин хеле ки мо гуфтем баланд бардоштани сатҳи донишу малакаи истеҳсолкунандагон ва махсусан истеъмолкунандагон нисбати бехатарии маҳсулоти хӯроканд. бо мақсади баланд бардоштани сатҳи дониш ва маълумотнокии занбурпарварон, соли 2021 як гурӯҳ занбурпарварони кишвар дар доираи лоиҳаи мазкур барои таҷрибаандозӣ ба Украина сафар карданд. Фарух Расулов, занбурпарвар аз шаҳри Кӯлоб: давлати Украина бо сафари омӯзишӣ рафтем. дар он ҷо барои ишхел содирот кардани асал, дар таркиби асал набудани дорувориҳои бойторӣ, мисол агар бошанд қабул намекунанд асали моро. Қосим Қурбонов, ҳамоҳангсози миллии лоиҳа, чунин мегӯяд: мо фаҳмидем ки Украина аз соли 2014 то соли 2020 истеҳсоли асалро аз 32,000 тонн то 80,000 тонн баланд бардоштанд. ин чӣ маъно дорад? ин маъно дорад ки лоиҳаҳои ба монанди лоиҳаи мо як дарвозаеро кушода мекунанд ки дар он имконият ба корхонаҳои хурду миёна пайдо мешавад ки онҳо иқтидори пинҳоншударо пеш баранд ва онро то андозае зиёд.
истеҳсоли асали табиии бехатар аз донишу кӯшиши худи занбурпарварон вобастагӣ дорад. дар ҷумҳурии тоҷикистон ин пешаро занбурпарварон аз падару бобоёни худ меомӯзанд ва ё дар асоси худомӯзӣ машғули ин кор мешаванд. ҳамин қадар мактабҳо ҳаст, ПТО ҳаст, ягон ташкилот ҳаст, институтҳо ҳаст. ягон ҷова соҳаи занбӯр ягон специалист тайёр намекунанд. маркази таълим нест. шогирдои мо чӣ хел тайёр мекунем? фарзандомо бобомо занбӯрчӣ буданд, падаромо буданд. мо аввалҳо омӯхтем, ҳозир писарам, наберам, мероси ё ки шогирдои мо худомо мегирем, тайёр мекунем. ягон маркази тайёркунии шогирдам мавҷуд нест. абдуғани тошматов занбурпарвар аз вилояти суғд чунин мегӯяд. ин занбурпарвари мо аз падар мероси мондаст ва мо давом дода истодем. зиёда аз 40 сол ҳамин кор машғул ҳастем. чанд оила доред? ҳозир мо тахминан 700 оила занбур дорем. ориф қосимов занбурпарвар аз шаҳри кӯлоб. айсоб ями падар мора роӣ кан кабарнябалкаря хондагием ами соҳаи занбурда 3 сол хондаем. сайҷамол бегмуродов занбурпарвар аз ноҳияи рашт мегӯяд. ҳар рӯза 1 нафар 2 нафар 5 нафар занбурпарвар ба ман занг мезананд аз ҳамин минтақа. ҳатто аз суғд, аз хатлон ҳамин маслиҳатҳоро мепурсанд аз ман. чун сатҳи маълумотнокии истеъмолкунандагон паст аст, фурӯшандагон аз ин сӯ истифода мекунанд ва ба асал шакар илова мекунанд ва ё асали сунъиро бо арзиши асали табиӣ ба харидорон мефурӯшанд. сайфиддин каримов сардори маркази ташхиси кумитаи бехатарии озуқаворӣ дар шаҳри кӯлоб чунин мегӯяд. асалҳои сунъӣ бисёр ворид мешавад, махсусан аз водии бохтар, минтақаи бохтар ворид мешавад. аз на 1-2 ҳафта пеш аз вилояти бухорои ҷумҳурии ӯзбекистон ворид шуд. мо инҳоро ҳамаро гарнодем, чехел ки мо ба шумо нишон додем. ҳамин асали бухора аст. моддаҳои химиявиро дар ён мезананд, бӯи хушбӯйкунанда дорад. одамо фарқ намекунанд ҳаминро. ҳар як шахсе ки кадом намуди маҳсулотро мефурӯшад, аз онҳо сертификати сифати маҳсулотро талаб кунед. ба ғайр аз ин агар надошта бошад нагиред. мо ҳар як дар инҷо занбуркорро бисёр ҳастанд. дар ин минтақаи кӯлоб асалҳои тоза меоранд, месанҷем. мо дар дасти ҳар як кадоми ҳамонҳо мо сертификати сифати маҳсулотро метиҳем. дар сурати таъмини бехатарӣ ва бунёди системаи содироткунандаи асали табиии занбурпарварӣ дар кишвар рушд карда, ин соҳа дар боло бурдани сатҳи иқтисодии кишвар саҳм хоҳад гирифт.